ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. мо инҷа мактаб омадагим, гулакора мактабда мондан. инҷа то мактаба мебиёрам, бо меси нигоҳ мекунам, дар мактаб будроям, баъд дигариша гирифта садик мерам. Иҷаине Сулаймона Масадӣ бурдесам. Ана инҷада параклиника омадагим, Аҳмадҷона проверка овардагим. Як моҳагишт овардагиш будам, ба ҳамин тамом. Ҳозир бачаи ман уже 4 моҳа боло шудагия. Файруд кардам, бо овардам проверкада. Направление анализ борида додам, ки як бори дига анализ борин. Саломатии кӯдака бинем, не ки шукронаи худо саломатии кӯдакам созай. И як бор дига бо споридан дар анализ. дӯстони азиз, ман мехоҳам камтар чизои детския ба шумо нишон диҳам. Мумкин ба ҳамин занҳои мо ягонташ кӯдаки майда дорам, видеои ман дар кор шавад ба ҳаваё. Бачаи ман уже 4 моҳа зиёд аз синни 5 рафтесай. барои памперс кӯдака сирх мекунад конша. Ман инаи дута истифода ки бурдам, фоидашон накард. Ба боро плюс мекардам, боро плюс фоида кард. Дига пастайни ман боро плюс истифода мебарам. Да дига кӯдаком айнаи крем истифода бурдагим, фоида мекардак. Инда чӣ хеле фоида накард. Ман барои температура нурафен метиҳам. Дубора се бошид, ами муддати 4 моҳ дубор то 37 таскарагия нурафен додагиам. баъд инаира барои дамиш, барои рудаи кӯдак мепеча, гулаки навтаваллидшудагӣ чӣ хеле рудҳош мепеча, шикамаш дамиш мебиёра. инаи саб симплекса инами чиқа фоида дора. Да як рӯз 3 маротиба метии, 15 қатра мечкунӣ. кадоми шире ки магазини метия, дар ҳамун шираш 15 қатра мечкуна метия. агар шир ки натияи магазини, дар қошиқча 15 қатра мечкунӣ, дар як рӯз 3 маротиба метииш гулака. анаи укропни вада анаирам истифода бурдем, уқа фоида накард. таре мо дар Тоҷикистон истифода мебурдем. ира бе иҷозати духтар худмон харидем, фоида накард. анаина духтар навистадмон. баъд инаи маза, инаи сироп ҳардуш як номай. кӯдаки ман камтар линҷош сирхай аллергия баровардагӣ буд. ман нан медодам, нани хеле простой нан медодам, фоида накард. гулак хай инкишоф шурӯъ рафтеса ё ҳамун аллергиё вай нашид, нест нашид. баъд аинаи додамаш, баъд аини нутрилон додамаш. аи фоида кард, аллергияи кӯдака соз карда, не ки шикамравш кард, шикамаш савз мерафт. бо аи басш кардем, бо айнаи нам додем. аи нам гипоаллергия аи додем. аирам фоидаш карду, сирхи рӯш аллергиё рафту, шиками кӯдака сахт кард. баъд инаи симилака ҳозир додесемаш. ва инаи маззо барои аллергия. аинаи якум бор фармид, я 4 қатра дар як рӯз 2 бор метиш. дар ширша мечкунӣ ё ки дар қошиқча мекунӣ, мерези кӯдака метӣ. аи ростӣ фуромӯш мекардам, як хел вақт мекардам, як хел вақт не фуромӯштиш мекардам. ва мазша навистак. ай ҳамин мазаш истифода бурдесам, хушрӯ фоида мекунад. полни рӯи кӯдак тоза шид, хушрӯ яке дар ҳамин мобайн бигем пайдо кашид, сраз дар ҳамин маз истифода мебарам, соз мешавад кӯдак. намихел то ҳозира ман инамиқа дора истифода бурдесам. тамом ҳозира шуда. худора шукр бачаи ман созай. худо кӯдаки майдара касал накуна, ки қинай кӯдаки майда дар синои ғарибӣ. ман иноша фуромӯш кардам. дӯстони азиз бифаҳмонам, ино барои гриппай. бачаи ман грипп шид. кӯдаки майда вақте грипп меша,
нафаскашиш қин меша биниёш рӯст ана ини аква мариса мекунем гудакда дубор мешапида биниш камтар мести бини кӯдак хаф мекуна ҳамун дарундаги бини рӯст меброя баъд груша қати тоза мекунӣ бини гудака ба я 5-10 минут мести айнаи деринат мешапӣ да гудак як қадрае да ҳардуи патои биниш мерезӣ ҳамин 3 рӯз ҳамин истифода бурдум гудакам соз шид барои грипп ҳамин чӣ қадр фоида дорад. ана инҷа да ман питса тайёр кардистам. Кӯдакои ман бисёр нағз мебинам питсара. Ман тез мекунам, ман питса тайёр мекунам хонада. Да як ҳафта рӯзе меша ки 2 борам 3 борам да як ҳафта ман тайёр мекунам питса. ҳозир тайёр кардистам. Дар равикада пазо мегумонам. Барафта кӯдакоро мактаб биёрам. Питсаи гармакак бихӯрам. дӯстони азиз, инҷа бачаи майдаки маҳмадҷон як рӯз бисёр гирья кард, хаб накард. Инсоусош кардам ки хаб накард. Баъд хеле видео роликҳоро дар ютуб дидагӣ будам ки вақте кӯдак сахт гирья мекунад ягон сурара мемонанд дар телефон дар бехи гӯши кӯдак хаб мекунад, ба ҳавай ором мешаванд. ҳавай яке дар ёдам зад. манам инҷа бачама телефона сураи ҳазрати ёсина гирифтам, камтар баланд кардам, дар пеш дар наздикиш мондам. кӯдак яке ором шид, хаб карда ҳавая гӯш кард камтар. ҳамута ховуш бурдак ба ман ба сёнкаш кардам. гуфтам бе камтар сёнкаш кунам.
гуфтанием ки кадоме кӯдаки майда дора ҳамин хел истифода бар ҳазрати юсина ё ки ягон сурӯҳора бисёр кӯдака ором мекунад. Ман бад и сура звуки видео ходиш ки бад як бор дар канал пахш гуфтам авторски права бировад, баъд дуюм бора звукша каштам. инҷа ман Сулаймона Исади гирифтесам, хона рафтесем. 3 рӯзе ки выходной буд, ман берун биромадагӣ набудам. Берун мебурам имрӯз. Дар ҳамин 3 рӯз барфи задагӣ қадар бисёр дакода маҳфуз бозӣ кардесям. Погодаи мо аиса паст, уже плюс мешавад. Гарми шидисай бо хубтар мешавад. Хайр тамошобинони азиз, то видеоҳои оянда худо нигаҳбонтон бошад. Раҳмати худованд ба ҳар яки шумо ки моро дастгирӣ мекунед. Вот вам и фонарики, и дождик.